ассалому алайкум бародар. салом алейкум бародар. хуб ҳастӣ? тинҷ ҳастӣ? саломатият хуб аст? Раҳмат соз. дар куҷо будӣ? 1 соат чӣ ту бо интизорам? бародар, корҳои мағоза камтар зиёд буд. худат медонӣ. Аҳа. корҳоро ҳал кардам, баъд омадам. ҳуҷҷатҳои ин мағозаам худо хоҳад пагоҳ ба дастамон меафтад. дуруст шуд аллакай. ман як ба бозор медароям. рафта аз қафои ҳуҷҷатҳо шав. дуруст пурс. майлаш бародарам, худованд нигаҳбон. дар ҳамин ҷо Майлаш, мехӯрем. майлаш. дар паноҳи худо. бародар, бе борҳоятро бор кунам. Малиш бародар. ба куҷо барам? Аҳа, майл. салом алейкум бачаҳо, хуб ҳастед? бале. чӣ кор кардӣ? ҳуҷҷатҳоро гирифтӣ? поям. бародар бубахш. ҳеҷ гап не бародар. ҳама хуб аст. ҳеҷ гап нест бародар. майлаш, баъд ба ту занг мезанам. акаи аҳмад. акаи аҳмад, ба ту чӣ шуд? чаро ба ин ҳол афтодӣ? чӣ шуд ба молу сарватат? имрон додарам, маро дӯстонам фиреб карданд. ба ман хиёнат карданд. ман ба ҳамин авҳол афтодам. ароба кашида танҳо барои як луқма нон кор мекунам. ризқи рӯзиамро аз ҳамин бозор меёбам. хай, худованд аз ин бад накунад. дигар чӣ кор кунам? маро як су гузор. ин қадар рӯз туро ҷустам, аммо наёфтам. чӣ ҳол дорӣ? баъд аз ҳамон воқеа, акаи аҳмад, мо бо ҳамроҳи дӯстам ба русия сафар кардем ва дар он ҷо кор кардем. омада ба тиҷорат машғул шудем ва алҳамдулиллаҳ ки зиндагиямон хуб аст. худованд ҳеҷ вақт бандаашро танҳо намегузорад. шумо ба нодориятон фикр накунед. ту худ медонӣ ки мо дар чӣ аҳвол будем. аллоҳи мутаол ҳеҷ касро беризқ намегузорад. рӯзе ту ҳам аз ин мушкили зиндагӣ мебароӣ. ака, гӯш кун.
маро нодуруст нафаҳм. биё рафта дар хонаи мо зиндагӣ мекунӣ. то даме ки зиндагиятро хуб кардӣ метавонӣ равӣ, ихтиёр дорӣ. аммо ман ба мисли додари худат ҳастам. ман намехоҳам ки туро дигар дар ин ҳол бинам. ба ту коре меёбам агар ту розӣ бошӣ. манам Имрон. Нашинохтӣ? равис нафаҳмидам кадом Имрон? Ака, шумо ҳамсояи мо будед. баъд аз вафоти падару модарат шумо дар хонаи мо зиндагӣ мекардед. модари ман туро бузург кард. ту мисли бародари бузурги ман будӣ. ман Имронам. нафаҳмидам кадом Имрон? Ба шумо пул лозим? майлаш ҳеҷ гап не. шумо чиҳо гуфта истодаед? ман гадо нестам. ба худо аз худам шарм медорам. намедонам ба чашмони ту чӣ гуна назар кунам. он рӯзро дар ёд дорӣ? аммо шумо салатманд шудем гуфта моро фаромӯш кардед. бале бале, он рӯзро ман фаромӯш кардам. инсон хатокор мешавад. фаромӯш кардан наметавонам. баргузашта салавот бародарам. ман туро кайҳо бозбахшидаам. баъд аз ҳамон рӯз ҳамроҳи дӯстам туро меҷустам. медонӣ чӣ Иброҳимҷон, ман дигар сухан гуфта наметавонам. дарунам месӯзад. бародарам, маро танҳо нагузор. илтимос, акай Аҳмад, исто. акаҷон, ба шумо чӣ шуд? чӣ шудааст ака? маро натарсонед. ҳеҷ гап не Имрон. каме сарам чағр зад. акай Аҳмад, ба ту чӣ шуд? чаро ба ин ҳол афтодед? шумо магар ягон беморӣ доред? бале, бемор ҳастам. худованд худаш шифо медиҳад. ман бояд як ҳақиқатро ба ту гӯям. чӣ? чӣ хел ҳақиқат? чӣ гап аст ака? гап зан? вақте ки ту худ будӣ, падарат як оилаи дигарам дошт ва аз ӯ як додараки хурде дорӣ. суроғаи додарат. чӣ хел додар? дар китоб. дар кадом китоб? чӣ гуфта истодаи ака? на ака, ба шумо чӣ шуд? чӣ шуд?